Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастен. Алҳамдулилло ки мо хубем. Ҳамроҳи влог супермама мо ду каса корвон рафтестем. Шаб маслиҳат карда будем, гуфтем саҳар кате корвон мерем. Духтаро як ҳодисаи нохушам гӯем шуд мешад. Вақте ки мо хостем ки коляска кати равем, халиҷона гирем барем. Баъд мо автобуси 28 ждат кардем. Автобус шиштем, мо пули худамон додем. Автобусчи кати мо ҷанг дорад ки ту пули коляска пули 4 ҷоя те. Ҳамин хел ҳайрон шудам, катиш ҷанг кардам. Гуфтам ҳозир рӯи ту жалоб мекунам. ҳайрон мешам ҳамин хел одамо дада. Нахӯ ай коляска шумо пули 4 я пули як ҷора гӯ хаёхи нахӯ пули 4 ҷо гӯи. Ман медодам просто интересни манда шуд ки нахуд дар Тоҷикистони худ ба коляска рафтан манъ бошад. Коляска шумо ай Россия ёд гирифтин, ҳар якта занако шумо коляска мегирен, медурен, пули 4 одама мегирену пули 4 одама мада наметиен. Ба камтарак ҳамин хел асабӣ шудаму катиш ҷанг кардам ки ихали накунен. Ҳама ҳақ дорад, хо ба коляска бошад, хо бе коляска бошад, ҳама ҳақ дорад ки равад куҷое мехоҳад. Ба ҳамин хел хаб када шиштему хаку хато гиям карда бошам, лекин ин хел прав нест. Духтаро худатон медонед. Духтаро навигарӣ шудай дар Корвон. Бинен ёлкаи калон часпонҷа. Инҷаи хел набуд вай карат омадагимон. Дар ин карат ҳамин хел ҳамаша фасонӣ кардиян. Соли 2022 аллакай вай знакуш баромадак. Соли вай будай паланг будай. Ин соли паланг будай. Одам ҳамин хел бисёр. Ҳар рӯз корвон биёй, ҳар рӯз корвонда одам ҳастай. Набинен ҳам хел хушрӯ кардиян ҳама ҷо. Ҳама бо и тарафа кушода кардиян. Ёлкаи калони хушрӯ. Бо дар иҷа корвон навистагия бинен чӣ хел хушрӯ кардай. Тоҷикистон рӯз ба рӯз ободӣ шудестай. Ҳама ҷо ҳамин хел обод шудагиай. Ай дига давлата Тоҷикистони худмон зебояй, ҳам зӯрай. Ҳатто падару модар хеш табор ҳама ҳамиҷа дай. Сад накуни Тоҷикистони худо дигарай, ҷои озодӣ, ҷои беҳтарин. Духтаро я дукон омадем. Инҷада материалҳои нами метиражне ҳаст ку метираки мегиран одамо курта мекунан. Амахали омадем. Чанд намуд дорад. Мо фақат мебием ҳами як ҷо мегирем. Ҳама чизош хушрай бо хеле арзон фарқият дорад да. ина духтаро либоси арӯсӣ камакакам бошад. Барои шумо нишон додестам. Хай тамошо кунед. И куртаҳои чака набинен чӣ хел аҷоиб духтагия ҳар намуд. Ана ин куртаҳои арӯсӣ бо Хуррам Султан мегунчум. Азоби ман набинед духтаро. Як коляска бор ма гирифта бурдестам. Халиҷон дар даруни ҳамин автобус беҳад гирья карда. Қариб расидани хонада вай фаромад нашуд. Дигар кадом занаки вай карда халиҷона чашм кард. Ҳамин даромада баровард. Ду бачаки хандона кайда қатӣ шӯхӣ кард. Хандида ҳамин хел вай кард. Вай ки фаромад кӯдак ҳамин хел гирья кард. Рости бечораи хоҳарам дар раҳ фаромаду ва ё омадан мо оз яку хона мерасем. Ина духтаро чизои харидагии ман. Ана хеле рюкзак харидам барои духтарома, барои мактабшон, барои Россия. Оз яку нарафтестиян мактаб, барои уҷа гирифтам. Ин нархошон бошанд 140 сомонӣ. Қасам хӯрдам он ки ман ина 200 мефурӯхтам. Даже бо 160 фурӯхтам. Ҳамин вай мондаги дута мондаги ҳамина 140 те гир гуфт. Ҳардуш як нарх. Бо ина вай манжет харидем 25 сомония метраш. Кати хоҳарам тақсим мекунем. Ини паплинако метраш 45 сомон. Кати хоҳарам гирифтем. Ман ин зард гирифтам. Вай дигар хел гирифт. Бо ман тигр гирифтам. Ана инаш боша 30 сомон метраш. Аммо метираки гуфтам ку метраш 30 сомон. Баъд ина хеле румолча барои духтарак ма гирифтагиам. Иноя наша вай 5 сомонӣ гирифтам. Баъд 4 гирифтем 20 сомонда 4 гирифтем. Бо ба Муҳаммаҷона хай игрушка харидам. Хай вайда додам, аку вай нишона надам, хай ҳеч куна мекунад. Хай ҳамин 20 сомону 25 сомон ҳамин хай игрушка гирифтем кати хоҳарам дукас. Бо ина материалоям ҳамин хел метрош 30 сомонӣ. Инам 30 сомон, вайшам 30 сомон.
ва якта дига михел поставка харидем. Ин 35 сомон қошуқмонак барои қошуқмонак поставка. Бода инҷа тарелкаи гули пахта гирифтам. Ҳар як рафтаги корвон иқайқа гирам, ҳамон тарелкову чизон буд мешад. Ами тарелкаи калонаш бисёр ҷуда 5 сум, 5.5 сум. Аку ма якҷа мерам мегирам, оригинал гуфта 4.5 додам. Ма фақат ҳамон фақат мегирам да. Ваъда дода будам ки чизи биём аз худат мегирам арзонте. Ина 4.5 гирифтем. духтаро тарзи курта пора кардана камакакам боша ба шумо нишон метиҳам. ҳозир ман ами куртама куртаи дароз як курта худаш мекунам. Ман як қада гирифтам. Айлаваш анами қадараша мебурорум ки кушоди бад мебиёд. шумо худатон метавонед ки метр кунед. ман любой чи пора кунам бе метр мекунам. ҳамин хел ба чашмам дида хел мекунам ки ҳамин чени танаи худам мешад. ё ки ҳама одама бинам ҳамин чашмам кати ҳамнат пора мекунам, размери ҳама одам мебиёд. Метр кати кадагӣ нестам, омӯхта нестам. Хай нейлавша буридем. ана бу аймобайн ду тақсим мекунем. Беҳад пора кардани осон. На куртама мондан болошта ки штоби ки ҳамин камакак дарозтарак биёя. ҳаққи дарзоя мебурорем. ман ҳаққи дарзам баровардум ки штоби ки ай ису вай шавада калта набиёд. ана иқаш зиёдӣ карда я тараф мемонем. ози бошад бо ин тарафа мебурем. штоби ки ду тарафи хали рости хушрӯ биёя. шумо ҳам метавонед ки размери худатон кати метр када вай кунед, пора кунед. Камакак сари остина анами хел каҷак мебурем. штоби ҳамон курта хушрӯ истада кифти одам. куртои вай ҳаста ку чичено ҳаста медозанд ё ки на садавода курто мепӯшанд аз остин ай киф поёнай ку анам хел. даҳанаша бо камакак мезанем. бо пешакак чуқуртарак мезанем. бо камтараки дига чуқуртар пешака мезанем. хай чанд қайки худатонда мақбул бошад ҳамон хел буред. ман аку дузандаи номи нестаму просто камкам медузам. ҳамин чашмам кати уже размери худама медонам ки ҳамин қай чиз бурам чени танаи худам мебиёд. ана остина ина хел мебурем духтаро аҳамиятиен. камтарак каҷак мебурем. баъд то поёна бурида мерем. шумоям метавонед ки камтар остина бо зиёдтар буред. ҳамон қаттон бо тангтарак мебиёд. ҳамон таги каши ки ман буридам ҳозир шумо ҳамна бо зиёдтар метавонед ки бурен бо хушрӯтар мебиёд. инам ҷае ки каҷак бинад ҳамина шумо зиёдтар буред бо танаш тангтарак мебиёд. ҳозир ман немаша буридам бо айвай немаи дигаша мебурам. ана остина ин хел чен мекунем. ана хел остина чен мекунем. духтанаш осон ин беҳад. ман сари остина манжет мекунам барои калтатарак кардам. ина остинам тайёр шуд. оли бо капшонам тайёр мекунам. тарзи капшон буридам бинен духтаро ёд гирен. он қадар қин нестай. ай ҳамада осон ана мен куртаяй. ин ҳозир ман вай пешаки куртама камтарак чуқуртарак бурам. шумо бинед. барои капшон кардан пеши курта камтар чуқуртар бошад ҳамон қадар капшон хушрӯ меистад. ани ин дута ман капшон мебурам. ама қаш зиёдӣ кардак ман капшона хеле пайдор мемонам. хай зиёдӣ каду камакак пай мешад. хай ҳеҷ кона мекуна инам да капшон наметовад. вақти буридан камакак ама хел каҷ рафтан мегирем штоби ки ҳамон болои капшон хушрӯ истад. ина метавонӣ ки як химар кунӣ ҳаминам ранги сатурбори болоашда каши капшони калони хушрӯ кардагиум. вақти духта шудум шумо ба нишон метиҳам духтаро. анамин қадар зиёдӣ буромад.